доираи рақобатҳои даври дуюми чемпионати кишварамон байни дастаҳои лигаи олӣ бозии охирин байни тимҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ баргузор мешавад. Макони баргузории ин рақобат варзишгоҳи Талко Арена шаҳри Турсунзода аст ва ёдовар мешавем ки бинандагони арҷманд дар мавсими ҷории футбол бори аввал аст ки бошгоҳи шаҳри Турсунзода бозии хонагии худро доир карда истодааст ва умедвор мешавем ки дар ҷараёни мавсими ҷорӣ бошгоҳҳои маҳаллии футболи кишварамон дар мусобиқоти лигаи олии футболи кишвар дастовардҳои бисёр хуберо ба натиҷа ба даст хоҳанд овард. Ва биёед ибтидо ба ҳайъатҳои ҳарду даста таваҷҷӯҳ мекунем. ҳоло коргардон ба шумо ишора карда истоданд ки шакли ҷойгишавии футболбозони дастаи Регар Тадаз имрӯз дар майдон 4-5-1 аст. бо 5 ним муҳофизатгар Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев имрӯз бозӣ мекунад ва дар нақши ҳамлагари марказӣ Наврӯз Рустамов мебошад. ва дар ҳайъати ҳарду даста назар ба бозие ки дар даври аввал доштанд баъзе тағйиротҳо ба чашм мерасад ва дар рафти бозӣ ба ҷузъиётҳои бештари он таваҷҷӯҳ хоҳем кард. ва мавқеъгирии футболбозони дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакиро мебинем ки бо шакли радабандии 4-4-2 Раҳматулло Фузайлов дастпарварони худро имрӯз ба майдон баровард. дар нақши ҳамлагарони даста Муҳсин Абдуғаффоров ва Амирҷон Сафаров ҳунарнамоӣ мекунанд. ҳарду футболбози ҷавон аъзои мунтахаби олимпии кишварам ҳастанд. дар мавриди ҳайъатҳо биёед муфассалтар акнун ҳарф занем ва дар хатти дарвозаи дастаи Регар Тадаз таҳти рақами 16 Фатҳулло Бобоев ҷойгир аст. футболбозони хатти дифоъ дар марказ Сироҷиддин Алаев рақами 33 ва рақами 4 Алишер Холмуродов ҳастанд. аз ду канор бошад Далер Шомуродов рақами 5 ва рақами 6 Саидамири Саидаҳмад аст. дар хатти ним муҳофиза 5 нафар бозӣ карда истоданд. Сафарали Каримов рақами 2, рақами 7 Расул Файзов, рақами 13 Нозим Бобоҷонов, рақами 20 Ҳикмат Расулов ва рақами 12 Ҳасан Рустамов. ҳамлагари ягонаи дастаи Регар Тадаз дар ҷараёни бозии имрӯза Наврӯз Рустамов аст ки таҳти рақами 10 бозӣ мекунад ӯ. ва сармураббии даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев аст, аммо бо сабаби он ки дисквалификатсия шудааст ё ин ки салби салоҳият шудааст дар ҷараёни бозиҳои оғози мавсими ҷорӣ, чун дар хуртиятон бошад дар бозии даври нимниҳои ҷоми кишварамон дар дидор байни дастаҳои Регар Тадаз ва Хуҷанд дар ҳамин майдон як ҳолати нохуш ба вуҷуд омада буд ва барои 12 бозӣ кумитаи интизомии Федератсияи футболи кишвар Муҳаммадҷон Ҳабибуллоевро муҷозот карда буд. аз ҳамин сабаб дар бозии имрӯза ӯ ба дастпараваронаш кӯмак карда наметавонад. ба ҷои ӯ мураббии тим Абдулло Умарбоев ба шогирдонаш роҳбарӣ хоҳад кард. бозиро футболбозони Регар Тадаз шурӯъ карданд ва нахустин ҳуҷуми футболбозони дастаи мизбонро мутаваҷҷеҳ мешавем. Ҳикматулло Расулов дар канор ҳаракат кард ки ин ҳуҷумро тақвият бахшад, аммо тӯб ба пои футболбози Куктош расида аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ дар дақиқаи аввали бозӣ кор карданд футболбозони дастаи мизбон ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ки аз ин вазъияти маъмулӣ бозигарони дастаи Регар чӣ гуна истифода мебаранд. имрӯз онҳо бо пиранҳои рангаш сурх ҳунарнамоӣ карда истоданд, бо пиранҳои одатии худ. Нозим Бобоҷонов дар назди тӯб партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ вазъияти хавфнок аст. имконияти хуби иҷроиши зарба буд дар ин лаҳза, аммо муҳофизатгари Регар Тадаз Саидамири Саидаҳмад натавонист ҷониби дарвоза тӯбро равон кунад. ҳарчанд ҳамдастааш дар ин вазъият ба ӯ партофти хуберо бо сар анҷом дода буд. таваҷҷӯҳ кунем бори дигар ба такрори ҳамин лаҳза. Саидамир танҳо тӯбро аз майдон берун кард. ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош бартараф карда мешавад ин лаҳза ва муҳофизатгари канории дастаи Регар Тадаз Далер Шомуродов ин вазъиятро тавонист бартараф кунад. хуб, дар мавриди ҷойгишави футболбозони дастаи Куктош ҳам ҳоло ба тафсил хоҳем гуфт. дарвозабони тим Беҳрӯз Хайриев аст, рақами 77 футболбозони хатти дифоъ Султоншо Мирзоев, Принс Артур, рақами 4 рақами 22 Холмурод Назаров, рақами 24 Баҳром Оразов, рақами 9 Азизбек Султонов, рақами 21 Мунир Давлатбеков, рақами 62 Бунёд Шодиев. вазъияти хавфнок аст инҷо. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо Принс Артур тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад. ҳуҷуми футболбозони Регар идома дорад. Ҳикматулло Расулов бо тӯб қарор дорад дар ин вазъият. партофти Ҳикматулло бартараф карда мешавад. дигар бора ирсоли футболбозони Регар Тадаз ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин вазъият ҳам рафт гардид. ва дар хатти ним муҳофиза ҳамчунин таҳти рақами 31 Нодирбек Ибрагимов ҳам бозӣ карда истодааст. ҳамлагарони дастаи Куктош Муҳсин Абдуғаффоров рақами 8 ва рақами 11 Амирҷон Сафаров. сармураббии даста гуфтем
мутахассиси шинохта Раҳматулло Фузайлов мебошад. хуб, дар мавриди ҷойгиршавии футболбозони ҳар ду даста дар майдон каме ба тафсил истода хоҳем гузашт ва ҳамзамон бинандагони арҷманд дар ҷараёни дидори имрӯза довар аз шаҳри Душанбе Саёдҷон Зайниддинов ҳакамӣ мекунад. Ба ӯ дар канорҳо Насим Ҳамидов ва Фарҳод Куралов кӯмак мерасонанд. Довари чаҳорум бошад Абдулло Давлатов аст. боз ҳам Ҳикматулло Расулов дар канор назорати тӯбро дар ихтиёраш нигоҳ медорад. нозири доварон Равшан Ишматов аз шаҳри Бохтар ва комиссари бозӣ бошад Аҳлиддин Юнусов аз шаҳри Хуҷанд. ҳоло тӯба аз майдон берун шуд. хуб, дар мавриди ҷойгиршавии футболбозони дастаи Регар Тадас дар майдон чӣ тавре ки қаблан ба мо иттилоъ доданд бинандагони арҷманд, имрӯз Регар бо 4 муҳофизатгар бозиро шурӯъ кард. дар марказ Сироҷиддин Алаев ва Алишер Холмуродов бозӣ карда истоданд. дар канорҳо бошад Далер Шомуродов ва Саидамири Саидаҳмад. дар хати ним муҳофиза якбора 5 нафар бозӣ карда истоданд. аз канори чап Ҳасан Рустамов, аз канори рост Ҳикматулло Расулов ва дар марказ бошад Расул Файзов, Нозирин Бобоҷонов ва ҳамчунин Сафаралӣ Каримов қарор доранд. ягона ҳамлагари дастаи Регар Тадас имрӯз Наврӯз Рустамов аст таҳти рақами 10. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар ин лаҳза. бе таваҷҷӯҳ кунем Нозим Бобоҷонов каме саҳлангорона дар ҳамин вазъият ҳаракат намуд ва дидем ин ҳолат боиси қоидавайронкунӣ аз ҷониби ним муҳофизатгари Регар Тадас мешавад. партофт ба канор ҳуҷуми футболбозони дастаи Кӯктошро метавонистем мушоҳида кунем, аммо тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонистанд. Азизбек Султонов буд ки ба тӯб расида натавонист. хуб, дар ҳайати дастаи Кӯктош бошад Султоншоҳ Мирзоев аз самти рост дар хати муҳофиза аст ва аз самти чап бошад Баҳром Оразов бозӣ карда истодааст. ҷуфти муҳофизатгарони марказиро Артур Принц ва Холмурод Назаров ташкил мекунанд. ним муҳофизатгарон бошад Азизбек Султонов рақами 9 аз канори рост аст ва Нодирбек Ибрагимов рақами 31 аз канори чап. дар марказ Мунир Давлатбеков ва Бунёд Шодиев ҳастанд. ҳамлагарон барои шумо маълум аст Муҳсин Абдуғафоров ва Амирҷон Сафаров. ҳоло Муҳсин Абдуғафоров дар назди тӯб. партофти футболбози мазкур ба дохили ҷаримагоҳ. ин вазъиятро муҳофизатгари Регар бартараф кард. Амирҷон Сафаров бо тӯб қарор дорад. қоидаи бозӣ нисбати ӯ вайрон шуд ё на? на. кӯмакдовар ишора мекунад ки ин ҷо ҳеҷ гуна қоида вайронкунӣ набуд. ёдовар мешавем ки мавсими гузашта Амирҷон Сафаров дар ҳайати дастаи Регар Тадас бозӣ карда буд ва ҳунарнамояш ҳам дар сатҳи хуб буд. аммо дар ҷараёни мавсими ҷорӣ аллакай дастаи дигареро интихоб кардааст Сафаров ва дар ҳайати тими Кӯктош айни замон бозиҳои худро идома дода истодааст. дар ҳайати ҳар ду даста ҳам бинандагони арҷманд як қатор тағйиротҳо ҳаст назар ба мавсими гузаштаи футболи кишварамон. бештарам тағйиротҳо дар ҳайати дастаи шаҳри Турсунзода ба чашм мерасад ки чандин футболбозоне ки қаблан бо пиранҳои ин тим ҳунарнамоӣ мекарданд ба ҳайати даста омаданд ва дар баробари онҳо боз чанд футболбози навро ҳам ситоди мураббиён таҳти роҳбарии Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба ҳайати даста даъват карданд. миёни онҳо дарвозабон Фатҳулло Бобоев ҳам ҳаст ки айни замон бо тӯб қарор дорад. аз дастаи Хатлон даъват шуд ин дарвозабони ҷавон ва соҳиби истеъдод. ҳарчанд қаду қоматаш чандон баланд нест, вале дар мавқеъгирии худ дар дохили ҷаримагоҳ ва дар хезҳояш мебинем истеъдоди хуб ҳам дорад. футболбозони Кӯктош ба ҳуҷум мегузоранд. Муҳсин Абдуғафоров имкони тавассути канори чап тақвият бахшидани ин ҳуҷум ҳаст. партофт маҳз ба ҳамин канор анҷом дода шуд. ба фарқ аз бозие ки дар даври аввали чемпионат доштанд, дар ҳайати ҳарду дастаҳо тағйиротро мушоҳида мекунем. дар ҳайати тими Кӯктош танҳо як тағйирот аст. Азизбек Султонов имрӯз аз дақиқаи аввал бозиро шурӯъ кард таҳти рақами 9 ва ӯ Муҳиддин Одиловро иваз кард. футболбозе ки дар даври гузашта дар ҳайати аввалияи Кӯктош ба майдон омада буд. партофт ба канор, бисёр ҳуҷуми хуби футболбозони дастаи Регарро мушоҳида мекунем. Ҳикматулло Расулов ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ.
вале муҳофизатгарони Куктош ин вазиятро бартараф карданд. Нодирбек Ибрагимов дар канор ва футболбози мазкур афтид анихтараш ӯро афтониданд ва инҷо қоида вайронкуниро ба қайд мегирад довари марказ Саидҷон Зайниддинов. Саидамири Саидаҳмад дар мубориза бо легионери дастаи Куктош қоидаи бозиро вайрон кард. хуб дар ҳайати дастаи Регар Тадаз ба фарқ аз бозие ки дар марҳилаи аввал умуман дар даври аввал доштанд, ҳоло ду тағйиротро мушоҳида мекунем. муҳофизатгарони канори Далер Шомуродов ва Саидамири Саидаҳмад таҳти рақамҳои 5 ва 6 мутаносибан дар ҳайати аввалия бозиро шурӯъ карданд ва онҳо дар ҳайат Акбар Бобомуродов ва ҳамчунин Рамазон Ҳабибуллоевро иваз карданд, онҳое ки дар бозии аввал иштирок карда буданд. як гурӯҳи бузурги мухлисони дастаи Куктош аз ноҳияи Рӯдакӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд ва мебинем дар сатҳи хуб дастгирии дастаи дӯстдоштаи худро ҳам ба роҳ монданд. дар майдони рақиб овози онҳо назар ба мухлисони дастаи Регар Тадаз баландтар шунавида мешавад ва фикр мекунам ин шояд муҳимтарин муваффақияти онҳо ҳам бошад. Амирҷон Сафаров тӯбро аз даст дод ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. аммо аз ҷониби футболбози дастаи Куктош ин қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад. эътибори дигар таваҷҷӯҳ кунем. такрори ҳамин вазиятро дар мубориза бо Сафарали Каримов қоидаи бозӣ вайрон шудааст ва довари марказ ишора карда истодааст ки зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи футболбозони дастаи Регар Тадаз аст. даври дуюми рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар бинандагони арҷманд санаи 11 апрел шурӯъ шуд. Истарафшан дар дербии суғд Хуҷандро 2-1 мағлуб кард. ду дафъа Бахтовар Зокиров муаллифи гол шуд дар ҳайати дастаи мизбон ва голи ягонаи дастаи Хуҷандро Манучер Ахмедов ба ҳадаф расонид аз зарбаи кунҷӣ. ва дар бозии дигар Истиқлол бе ягон мушкилӣ бар муқобили Хатлон зафар ёфт. онҳо бо ҳисоби 3-1 пирӯзии худро дар ҳамон дидор таъмин карданд. дирӯз як бозии дигар баргузор шуд. клуби марказии варзишии Артиш Помир дар майдони худ бар муқобили Паншер бозӣ кард ва дар ҳамон бозӣ тими меҳмон намояндаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ҳисоби 0-1 пирӯзӣ ба даст оварданд. муаллифи голи ягонаи бозӣ Холматов шуд. инҷо гузариши футболбозони дастаи Регар Тадаз, аммо аввалин шуда Беҳрӯз Хайриев ба тӯб мерасад. ва агар ба ҳолати кунунии ҷадвали мусобиқот таваҷҷӯҳ кунем, пас Истиқлол бо ба даст овардани 6 имтиёз садрнишин аст. тими Паншер аз Ҷалолиддини Балхӣ бошад ки 6 имтиёз дорад, вале аз нигоҳи фарқияти тӯбҳо аз Истиқлол каме тафовут дида мешавад. аз ҳамин сабаб онҳо дар ҷои дуюм қарор доранд. шогирдони Алиёр Ашурмаҳмадов дар ду бозии даври аввали мусобиқот бисёр натиҷаҳои хубро нишон доданд ва бисёре аз мутахассисони футболи кишварамон тахмин мекарданд ки Паншер заифтарин иштирокчии мусобиқот хоҳад буд. аммо дар ду даври аввал онҳо 6 имтиёз ба даст оварданд ки бисёр нишондиҳандаи хуб аст. Куктош рақиби имрӯзаи дастаи Регар Тадаз 3 имтиёз дорад. онҳо дар бозии аввал ғалаба карда буданд ва айни замон дар зинаи сеюм қарор доранд. Истарафшан ҳам 3 имтиёз дорад, вале бо сабаби фарқияти тӯбҳо аз Куктош хафо мемонад. ҳамчунин Хуҷанд ҳам соҳиби 3 имтиёз аст, вале дастаи Хуҷанд дар зинаи панҷум ҷойгир шудааст. Регар Тадаз дар ҷои шашум қарор дорад. Аспарони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев мисли бошгоҳҳои клуби марказии варзишии Артиш Помир ва тими Хатлони Бохтар ягон имтиёз то кунун ба даст наоварданд. ваҷ тавре ки гуфтем, бо баргузор шудани бозӣ байни дастаҳои Регар Тадаз ва Куктош имрӯз даври дуюми рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар хотима меёбанд. Ҳикматулло Расулов дар канор тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медорад, аммо вариантҳои дигари идома додани ҳуҷумро дар хати пеш мушоҳида накард.
аз ҳамин сабаб маҷбур шуд ба ҳамдастояш ба хатти дифоъ тӯбро баргардонад. Сафарали Каримов партофти ӯ ба ҳамдастааш, тӯбро Нозим Бобоҷонов боз бармегардонад. Ҳикматулло Расулов дар канор ва аут ба фоидаи футболбозони дастаи мизбон аст. ҳуҷуми футболбозони дастаи Регар, вазъияти бисёр ҳам хавфнок, аммо ин ҳолат бартараф карда шуд. ҳоло Расул Файзов аст бо ҳафтоинда шуд, аммо чун тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Регар буд, довари марказ иҷозат дод ки бозӣ идома ёбад. Далер Шомуродов дар канор, гузариши футболбозӣ мазкур, аммо рақибам сари вақт мавқеи худро мустаҳкам нигоҳ дошт ва тӯбро аз майдон берун кард. фоидаи бозӣ вайрон мешавад нисбати Ҳасан Рустамов. таваҷҷӯҳ кунем, Азизбек Султонов бо мубориза бурд. Нозим Бобоҷонов пас аз 3 соли фаъолият дар ҳайати дастаи Истиқлол дигар бора ба Регар Тадаст баргашт. дастпарвари худи бошгоҳи шаҳри Турсунзода мебошад. баъдан фаъолияти футболбозиашро дар Русия идома дод, ҳатто дар кишвари Баҳрайн ҳам ним сол фаъолияти футболбозӣ дошт. аммо бештар аз ҳама дар ҳайати Истиқлол муваффақ буд Нозим. ҳарчанд дар ҳайати аввалия мавқеи доимӣ пайдо намекард. зарбаи ҷаримавӣ, Нозим Бобоҷонов, ирсоли ӯ, вазъияти чӣ хавфнок аст, инҷо бартараф карда мешавад ин ҳолат. хело бо мушкилӣ бартараф кардан футболбозони дастаи Куктош. ҳуҷуми футболбозони Регар идома дорад. партофти навбатии тӯб ва аз дохили ҷаримагоҳ берун карданд тӯбро футболбозони Куктош. Сафарали Каримов, ирсоли навбатии ӯ, вазъияти хавфнок аст, зарба ва чӣ гуна имкониятро Ҳасан Рустамов истифода бурда наметавонад. дар давоми 2 дақиқаи охир 2 имконияти хуб барои футболбозони Регар Тадаст ба вуҷуд омад ва биёед таваҷҷӯҳ кунем бори дигар ба ҳолате ки чанд лаҳза пештар аз ин буд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи бо сар иҷро кардаи Ҳасан Рустамов ва тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Беҳрӯз Хайриев аз майдон берун мешавад. ҳангоми иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ ҳам ҳаракатҳои Беҳрӯз Хайриев хело хуб буданд дар дохили ҷаримагоҳаш ва зарбаи иҷро кардаи Нозим Бобоҷоновро ӯ бартараф намуд. аут ба фоидаи футболбозони дастаи Куктош аст. Султоншоҳ Мирзоев аз канор тӯбро ба бозӣ медарорад. партофти ӯ, аммо ҳамдастояш тӯбро аз ихтиёрашон берун карданд. хуб, дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин айни замон бинандагони арҷманд, Бахтовар Зокиров ҳамлагари тими Сарафшан бо 3 гол, Абдурасул Раҳмонов аз Куктош, Фатулло Фатуллоев аз Истиқлол ва ҳамчун Шердин Бобоев аз Истиқлол ва Холматов аз тими Панжшер бо задани 2 голи пешсафанд. футболбозони Регар Тадаст кунун дар ҷараёни рақобатҳои Лигаи Олӣ танҳо 1 гол заданд. ёдовар мешавем ки дар даври аввал шогирдони Ҳабибуллоев дар баробари қаҳрамони феълӣ, яке аз пуриқтидортарин бошгоҳҳои футболӣ дар Осиёи марказӣ, тими Истиқлол рӯбарӯ шуданд. ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат баргузор шуд ва Истиқлол бо ҳисоби 4-1 ғалаба кард. ягона голи Регарро дар ҳамон бозӣ Шерзод Муҳаммадиев дар дақиқаи 30 ба ҳадаф расонид пас аз партофти Ҳасан Рустамов. зарбаи бо сар иҷро кардаи Шерзод Муҳаммадиевро
рустам ятимов бартараф карда натавониста буд. Регар дар ҳамон бозӣ 4 гол ба тури дарвозааш сар дод, аз ҷумла Фатулло Фатуллоев аз пеналти дар дақиқаи 4 муаллифи гол шуд. Баъдан худи Амир Футболбоз дар дақиқаи 31 голи дуюмашро ба ҳадаф расонид. Эҳсони Панҷшанбе ва Шериддин Бобоев ҳам як дафъаи дигар ба тури дарвозаи Фатулло Бобоев гол заданд. Принс Артур партофти ӯ ба ҳамдасташ. футболбозони тими Куктош бо мушкили ин ҳолатро бартараф мекунанд. Ҳасан Рустамов, Далер Шомуродов, партофти ӯ ба Нозим Бобоҷонов. Нозим меафтад, аммо туп дар ихтиёри футболбозони Регар боқӣ монд. Ҳасан Рустамов дарҳол партофти ҷавобӣ равон кард ба самти Расул Файзов, аммо туп то ба футболбози Регар рафта нарасид. имкони ба аксулҳуҷум фирор кардани футболбозони Куктош буд, аммо сари вақт дар маркази майдон Нозим Бобоҷонов тавонист назорати тупро ба ихтиёри ҳамдастааш баргардонад. ҳуҷуми навбатии Регар тавассути канори рост роҳандозӣ мешавад. Ҳикматулло Расулов аз аут ҳоло тупро ба бозӣ хоҳад даровард. Далер Шомуродов, партофти ӯ ба Ҳасан Рустамов. Рустамов дар канор, партофти ҷавобӣ ба Далер Шомуродов. имкони рисол кардан ҳаст. партофти Шомуродов, аммо туп ба пои футболбози Куктош расида аз майдон берун шуд. Султоншоҳ Мирзоев сари вақт мавқеи худро дифоъ кард ва нагузошт ки ин партофтро Далер Шомуродов ба дохили ҷаримагоҳи онҳо равон кунад. зарбаи кунҷӣ мебинем масъулияти иҷроиши зарбаҳои кунҷӣ ҷаримавӣ ва умуман вазъиятҳои маъмулӣ бар дӯши Нозим Бобоҷонов гузошта шудааст. партофти навбатии ӯ ва чӣ гуна фурсат буд инҷо. туп ба футболбози Куктош расида баъдан аз майдон берун шуд. ҳоло дигар бора бояд зарбаи кунҷӣ иҷро карда шавад. дақиқаи 20 бозӣ ҷараён дорад. Регар Тадас бартарӣ нишон медиҳад, аммо футболбозони Куктош чанд вазъияти хавфноки ба вуҷуд овардаи мизбононро бартараф карданд. партофти навбатии Нозим, вазъияти хавфнок аст ва гол! бинандагони арҷманд билохира аз вазъиятҳои стандартӣ футболбозони Регар тавонистанд ба мақсади худ расанд ва ҳамин тавр дар дақиқаи 20 рақобат ҳисоб кушода мешавад. партофте ки ба дохили ҷаримагоҳ буд аз ҷониби Нозим Бобоҷонов, Ҳасан Рустамов онро ба гол табдил дод ва барои Ҳасан Рустамов дар мавсими ҷорӣ ин аввалин голе аст ки ба ҳадаф мерасонад. биёед таваҷҷӯҳ кунем бори дигар ба ҳамин вазъият. ҷаиши Саидамири Саидаҳмад ҳам ба чашм мерасад ва баъдан ҳамчунин Ҳасан Рустамов ҳам. аммо дар ин наворҳо расиши туп ба сари Ҳасан Рустамов камтар мушоҳида шуд, вале ҷаиши Саидамири Саидаҳмадро мо дуруст мушоҳида ҳам кардем. ба ҳар ҳол бинандагони арҷманд гол ба номи Ҳасан Рустамов навишта шуд ва футболбозони Регар нахустин голи худро дар мавсими ҷории чемпионат дар майдонашон ба ҳадаф расониданд. мантиқӣ ҳам буд задани ин гол аз ҷониби футболбозони Регар, чаро ки бартарии комил доштанд, фишор зиёд меоварданд ҷониби дарвозаи рақиб. Нозим Бобоҷонов хело ҳам хуб аз рақиб мегузарад, партофти ӯ ба зарба, вазъияти хавфнок аст ва чӣ гуна имкониятро истифода бурда наметавонанд дар ин вазъият. Расул Файзов зарбаро иҷро кард, аммо Беҳрӯз Хайриев бо мушкили ин ҳолатро бартараф намуд. хело имконияти хуб буд ва Нозим Бобоҷонов чӣ гуна партофт кард ба ҳамдастааш. ҳамдигарфаҳмӣ футболбозони Регар дар тӯли ин дақиқаҳое ки пушти сар шуд дар сатҳи олӣ буд. биёед бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин вазъият. бо нуки панҷаҳояш ба ин туп расид Беҳрӯз Хайриев ва самти ҳаракати тупро дигар кард. вагарна мо шоҳиди голи дуюм мешудем. дар як дақиқа ду гол аз ҷониби футболбозони Регар Тадас. ин шояд нишондоди хело хуб мебуд.
пуштибони навбатии футболбозони дастаи Куктош. Боз ҳам Регар ба ҳуҷум мегзарад. Ҳасан Рустамов партофтиу, вале ин каме зарба монанд буд. Ва мебинем ки рост ба ҷониби дарвоза ҳаракат мекунад. дар маркази майдон боз ҳам футболбозони Регар аз назорати тӯбро ба ихтиёрашон баргардонидан. Нозим Бобоҷонов партофтиу ба канор, аммо ин дафъа ҳам дигарфаҳми ӯ бо Ҳасан Рустамов на он қадар хуб буд. Ҳасан имкони расидан ба тӯбро надошт. қоидаи бозӣ вайрон карда шудааст. довари марказ Саидҷон Зайдиддинов ишора мекунад ки Амирҷон Сафаров дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. Сироҷиддин Аллаев партофт ба канор ва тӯба аз майдон берун мешавад. бозигарони Регар боз ҳам назорати тӯбро ба ихтиёрашон мегиранд, аммо Нозим Бобуҷонов инҷо тӯбро аз ихтиёри худ берун кард. ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош ба ин вазъият бартараф карда мешавад. Далел Шомуродов бо ҳамроҳии Сироҷиддин Аллаев дар якҷоягӣ тавонистанд ин вазъиятро бартараф кунанд. бо иштироки Куктош дар тӯли 24 дақиқае ки пушти сар шуда истодааст бинандагони арҷманд, мо ягон вазъияти хавфнокро дар хотир надорем. аммо Регар Тадаз ба ҷуз аз он голе ки дар дақиқаи 20 дошт, умуман имконияте ки барои рахна кардани дарвозаи рақиб буд, боз чандин фурсатҳои дигарро ҳам ба вуҷуд овард. ва агар мо ба таърихи рақобатҳои байни ин ду бошгоҳ таваҷҷӯҳ кунем, инҷо қоидаи бозӣ нисбати Ҳикматулло Расулов вайрон шудааст аз ҷониби Азизбек Султонов. мавсими гузашта дастаҳо 3 дафъа бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд дар доираи рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ва бартарӣ дар ихтиёри футболбозони шаҳри Турсунзода аст. партофти навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Принс Артур онро аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад. идомаи ҳуҷумро хоҳем дид ва боз ҳам як зарбаи бисёр ҳам хавфнок, аммо Беҳрӯз Хайриев дар мавқеи худ устувор аст. таваҷҷӯҳ кунем ба ҳолате ки чанд лаҳза пештар аз ин буд. тӯбро ба замин нагузошта зарба заданд футболбозони Регар. Ҳасан Рустамов ин зарбаро иҷро кардааст. хуб, мавсими гузашта Регар дар баробари Куктош дар бозие ки доштанд танҳо як дафъа мусовӣ кард бозии аввалини худро дар майдони тими Куктош ва баъдан як дафъаи дигар дар ҳамин майдон дар варзишгоҳи Талко Арена бо ҳисоби 1-0 ва баъдан дар марҳилаи сеюми чемпионат дар майдони тими Куктош бо ҳисоби 2-1 футболбозони шаҳри Турсунзода ғалаба карданд. ин чаҳорумин рақобати байни худии дастаҳо дар доираи Лигаи олии футболи кишвар аст ва вазъияти хавфноки навбатӣ инҷо, аммо дарвозабон Беҳрӯз Хайриев сари вақт аз мавқеаш берун шуд ва тавонист ин вазъиятро бартараф кунад. Далел Шомуродов аввалин шуда ба тӯб мерасад ва хело ҳам хуб тӯбро нигоҳ дошт дар ихтиёри худ. Шомуродов ва Нодирбек Ибрагимов фишор меорад ва тӯбро аз майдон берун мекунад. ҳоло Нодирбек Ибрагимов ва Азизбек Султонов мавқеҳои худро дар ду канор иваз карданд. яке ба канори чап рафт ва дигаре ба канори рост омад. ҳарчанд дар оғоз дар мавқеъгирии футболбозони Куктош ҳолати баръакси онро мушоҳида мекардем. болотар дар мавриди он гуфтем ки бинандагони арҷманд назар ба мавсими гузашта дар ҳайати ҳар ду даста тағйиротҳо дида мешавад. аз ҷумла дар ҳайати мизбонон ҷалби дарвозабони ҷавон Фатулло Бобоев ҳоло мушоҳида гардид. Сироҷиддин Аллаев ки танҳо дар як марҳилаи чемпионат мавсими гузашта шарафи Регар Тадазро дифоъ карда буду, дигар бора ба Ӯзбекистон баргашта буд, аз ҷониби роҳбарияти дастаи Регар Тадаз дигар бора даъват шуд ва ин футболбоз айни замон ягона легионер дар ҳайати Регар Тадаз аст дар ҳамин бозӣ. вале як футболбози дигари хориҷӣ ҳам Регар ба ҳайат даъват кардааст. ин Акбар Шелдорӣ аз кишвари ҷумҳурии исломии Эрон аст, вале ин футболбоз ҳоло дар ҳайати Регар Тадаз нест.
умуман дар феҳристи футболбозони захиравӣ ҳам дида намешавад ва тибқи иттилои дастрас кардаи мо дар ҳафтаи оянда имкон аст ки ин футболбозро ба феҳристи чӯкчони чемпионат умуман сармураббии дастаи Регарта даст ворид кунад. биё таваҷҷӯҳ кунем ки кадом ҳолат боиси чунин вазъият шуд ки футболбозони ҳарду даста миёни ҳамдигар танишҳои лафзӣ доштанд. Расул Файзов ва Бунёд Шодиев дар ин вазъият бо ҳамдигар баҳс доранд. довари марказ бошад Саидҷон Зайниддинов. ҳардуи онҳоро ба назди худ даъват мекунад ва пеш аз ҳама эҳтироми якдигариро аз футболбозон талаб кард довари марказ ва бо ҳамин ин баҳсу мунозирае ки байни ин ду футболбоз буд фикр мекунам хотима ёфт. хуб, ба ғайр аз футболбозоне ки болотар ишора кардем, дар хатти дифоъ ҳамчунин Алишер Холмуродов аз ҳайати дастаи Паншер омадааст. муҳофизатгари марказӣ Далер Шомуродов аз ҳайати дастаи Хатлон ҷалб шуд ба тими Регарта даст. ин футболбоз қаблан мавсими 2012 ва 2013 дар ҳайати Регарт ҳунарномӣ мекард. дар хатти ним муҳофиза Расул Файзовро дигар бора мебинем ки ба ҳайати Регар баргаштааст. ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош Амирҷон Сафаров. гузариши Амирҷон дар ин вазъият, аммо дар мубориза бо Алишер Холмуродов ӯ муваффақ нашуд. Султоншоҳ Мирзоев партофти ӯ тӯб аз майдон берун шуд ё на? кӯмакдовар ишора мекунад ки тӯб аз майдон берун шудааст ва зарбаи кунҷӣ бояд футболбозони меҳмон иҷро кунанд. биёед таваҷҷӯҳ кунем. Нодирбек Ибрагимов гузариши ӯ меафтад, вале довари марказ ба ин чиз ҳеҷ аҳамият надод ва ишора мекунад ки аз назди дарвоза бояд Фатҳулло Бобоев тӯбро ба бозӣ дарорад. хеле ҳунармандона худро афтонд дар ҳамин вазъият Нодирбек Ибрагимов. аз нафарони дигаре ки ба тозагӣ ба ҳайати дастаи Регарта даст даъват шуданд, болотар гуфтем Нозим Бобоҷонов аст ки пас аз фаъолияти 3 солааш дар ҳайати Истиқлол дигар бора ба Регарта даст баргашт. ҳамчунин Ҳасан Рустамов собиқ футболбози дастаи Регарта даст ки мавсими гузашта дар ҳайати тими Хуҷанд ҳунарнамоӣ карда буд, ба Регар омадааст. партофти Нозим хело ҳам хуб буд, аммо якдигарро бо Ҳикматулло Расулов дарк накарданд. ва Нозим ишора мекунад ки бояд ба дохили ҷаримагоҳ мерафт Ҳикматулло Расулов, аммо Расулов ин ғояе ки дар сар дошт Нозим Бобоҷонов дарк накард. ва дар феҳристи футболбозони захиравии Регарта даст ҳам боз чанд футболбози дигареро мебинем ки ба тозагӣ ба ҳайати тим омаданд. аз ҷумла миёни онҳо Алишер Шариповро метавон гуфт, собиқ муҳофизатгари марказии Регарта даст ки мавсими гузашта дар ҳайати Истиқлол буд. ва боз баъзе футболбозони дигар ки ба феҳристи шӯкчиёни Регар дар ҳамин дидор ворид нашуданд. таваҷҷӯҳ кунем, офсайд ба қайд гирифта мешавад. Нодирбек Ибрагимов дар ҳолати ғайрибозӣ қарор дошт. дар ҳайати дастаи Куктош ҳам тағйиротҳо ҳастанд, аз ҷумла дар мавқеи хатти дарвозаи тим Беҳрӯз Хайриев, дарвозабони ҷавон ва соҳиби истеъдод даъват гардид. аъзои мунтахаби олимпии кишварам ҳаст Беҳрӯз Хайриев. хуб, аз футболбозони дигар метавон ду ҳамлагаре ки имрӯз дар ҳайати аввалияи тим бозӣ карда истоданд онҳоро ёдовар шуд. Расул Файзов, аммо пештар аз ин нисбати Наврӯз Рустамов қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. биёед таваҷҷӯҳ кунем. Принс Артур каме беаҳамиятона бозӣ кард дар ҳамин вазъият, муҳофизатгари марказии Куктош. ки ин боиси осеб бардоштани Наврӯз Рустамов шудааст.
ва ҳамлагарони тими Куктошро ёдовар шудем ки Муҳсин Абдуғафоров ва Амирҷон Сафаров мебошанд. Дуюмин аз ҳайати Регар ва аввали аз ҳайати клуби марказии варзиши Артиш Помир ба тими Куктош гузариш карданд. биёед таваҷҷӯҳ кунем ба ҳолати қаблӣ. аввалин шуда ба тӯб футболбози Регар Тадаз расида буд. қоидаи бозиро нисбати ӯ принц Артур вайрон кард. вале шояд дар ҳолати ғайри бозӣ буд Наврӯз Рустамов ва ба тӯб омада расидани ӯ инҷо аз ҷониби довари марказ ба инобат гирифта шуд. партофти навбати тӯб футболбозони Регар Тадаз фишор оварда истоданд ва наздик буд ки назорати тӯбро ба ихтиёрашон баргардонанд, аммо ин партофти Расул Файзов ба ҳамдастояш хато иҷро шуд. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Алишер Холмуродов қоидаи бозиро вайрон кард ва довари марказ Саидҷон Зайниддинов ӯро ба назди худ даъват мекунад. корти зард ба футболбози хатти дифои Регар Тадаз нишон дода шуд. муҳофизатгари марказӣ ки дорои қадду қомати хело ҳам баланд аст, Алишер Холмуродов аъзои мунтахаби олимпии кишвар ҳам ҳаст. дастпарвари мактаби футболии шаҳри Душанбе аст ин муҳофизатгар. қаблан аъзои тими энергетик буд. ва дақиқан дар ин вазъият бар муқобили Амирҷон Сафаров қоидаи бозиро вайрон кард. Муҳсин Абдуғафоров партофти ӯ ва дарвозабон Фатулло Бобоев тӯбро ба дасти худ мегирад. таваҷҷӯҳ кунем ба ҳолати баҳсноке ки чанд лаҳза пештар аз ин ба вуқӯъ пайваст. инҷо Фатулло Бобоев албатта тӯбро ба дасти худ гирифт, вале Амирҷон Сафаров каме беаҳамиятона ҳаракат кард. албатта узрам пурсид аз рақиб, вале футболбозони дастаи Регар Тадаз ин узри ӯро нодида гирифтанд ва каме байни тарафайн нофаҳмӣ ба вуҷуд омад. аммо ҳоло босам бо мудохилаи довари марказ Саидҷон Зайниддинов ин баҳсу мунозира бартараф карда шуд. хуб, тағйирот дар ҳайати дастаи Куктош. дақиқаи 36-уми бозӣ ҷараён дорад ва футболбоз таҳти рақами 99 аз ҳайати захиравӣ омода аст ки ба майдон барояд. ин Абдурасул Раҳмонов аст, дастпарвари худи Регар Тадаз. бештаран ӯро мухлисони футболи кишварамон бо тахаллуси зета мешиносанд. як муддат дар ҳайати Регар Тадаз ҳам ҳунарнамои хуб нишон медод Абдурасул Раҳмонов ва ҳоло ба ҷои Амирҷон Сафаров ба майдон маҳз ин футболбоз мебарояд ва бозиро идома хоҳад дод. Расул Файзов партофти ӯ ёдовар мешавем ки дар бозии тими Куктош бар муқобили рақибаш дар даври аввали чемпионат маҳз Абдурасул Раҳмонов ба задани 2 гол даст ёфта буд ва пирӯзии дастаашро дар ҳамон дидор таъмин кард. ин футболбоз Куктош дар даври аввал клуби марказии варзиши Артиш Помирро мағлуб намуда буд ва ҳар ду голро ҳам дар қисми дуюм Абдурасул Раҳмонов ба ҳадаф расонид дар дақиқаҳои 55 ва 83. муборизаи Холмуродов бо Абдурасул Раҳмонов ва тағйироти дуюмро ҳам мебинем дар ҳайати дастаи Куктош. сармураббӣ Раҳматулло Фузайлов ба хулосае меояд ки бояд дар рафти бозии шогирдонаш ҳанӯз дар қисми аввал бояд тағйиротҳо ворид карда шавад. Баҳром Оразов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Муҳиддин Одилов ба майдон омад. Муҳиддин Одилов яке аз футболбозони бисёр
серҳаракат дар ҳайати тими Куктош мебошад. мавсими гузашта аз ҷумлаи футболбозони калидии дастааш буд. легионер аст аз кишвари Ӯзбекистон. абдурасул раҳмонов партофти ӯ дарвозабон бо мушкилӣ бартараф мекунад, вале баъд аз он қоидаи бозӣ нисбати Фатҳулло Бобоев вайрон карда шуд. азизбек султонов барои қоидаи бозиро вайрон кардан нисбати футболбози рақиб бо корти зард ҷазо дода мешавад аз ҷониби сардовар. бори дуюм буд ки чунин қоида вайронкуниро футболбозони Куктош дар дохили ҷаримагоҳ нисбати дарвозабон Фатҳулло Бобоев содир мекунанд. футболбозе ки қаблан қоидаи бозиро вайрон карда буд аллакай аз майдон гирифта шуд. амирҷон сафаров ва дафъа азизбек султонов каме беаҳамиятӣ кард ҳангоми ҷаҳиш дар дохили ҷаримагоҳ нисбати Фатҳулло Бобоев ва қоидаи бозиро нисбати дарвозабони Регар Тадас вайрон намуд. ду тағйирот барои иваз кардани гӯем то ҷои рафти бозӣ аз ҷониби сармураббии тими Куктош дар дақиқаҳои 36 ва 37 бозӣ рӯи даст гирифта шуд. сармураббӣ аз чунин бозии камфаъолонаи шогирдонаш қаноатманд нест. Куктош ҳамчун бошгоҳе ки мавсими гузашта зинаи сеюмро дар лигаи олӣ ишғол карда буд, имрӯз меҳмони дастаи Регар Тадас мешавад. вале Регар Тадас ҳам мавсими гузашта дар чемпионат ҷои чорумро касб карда буд ва муваффақиятҳои охирини шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев боис бар он шуданд ки даста ҷои чорумро ишғол кунад. як муддати тӯлонӣ Регар дар қисмати поёни ҷадвали мусобиқот қарор дошт. Беҳрӯз Хайриев ба тӯб аввалин шуда мерасад. дақиқаи 40 рақобат идома дорад. ҳисоб 1-0 ба фоидаи футболбозони Регар Тадас аст. гол дар дақиқаи 20 аз ҷониби Ҳасан Рустамов зада шуд. Ҳикматулло Расулов партофти ӯ ба Нозим Бобоҷонов, аммо Нозим дар қабули тӯб каме саҳлангорӣ кард ва назорати тӯбро аз ихтиёраш берун намуд. муҳиддин Одилов ниммуҳофизатгаре ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон баромад, дастпарвари бошгоҳи футболии пахтакори Ӯзбекистон аст ва яке аз беҳтарин футболбозон дар ҳайати Куктош мебошад. партофти Нодирбек Ибрагимов, вазъияти хавфнок дар ин ҷо, аммо ин ҳолат бартараф карда шуда аз ҷониби Сафаралӣ Каримов. Нозим Бобоҷонов ҳоло тӯбро нигоҳ медорад. партофт ба канор, аммо дар ин вазъият Наврӯз Рустамов ба тӯб расида наметавонист. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, муҳиддин Одилов футболбозе ки болотар гуфтем таҳти рақами 7 бозӣ карда истодааст. ним муҳофизатгар ки бештаран майл дорад ба хатти ҳуҷум. дар мубориза бо Сафаралӣ Каримов қоидаи бозиро вайрон мекунад. бетаваҷҷӯҳ кунем ба ҳолате ки гол зада шуд. бинандагони арҷманд, бори дигар Нозим Бобоҷонов партофт мекунад ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи бо сар иҷро кардаи Ҳасан Рустамов ба сутуни дарвоза расид ва баъдан ба тӯри дарвозаи Беҳрӯз Хайриев ворид гардид. ҳамин тавр ҳисоб шуда шуд дар дақиқаи 20. Регар Тадас баъд аз ҳамин ҳолат, яъне баъд аз задани гол, боз як имконияти хуби дигар дошт, аммо зарбаи иҷро кардаи Расул Файзовро дарвозабон Беҳрӯз Хайриев бартараф намуд. дар маҷмӯъ аз нигоҳи ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок гӯем бартарии 4-0 ба фоидаи Регар Тадас аст, аммо аз имкониятҳои дигари доштаашон
танҳо як дафъа умуман истифода карда натавонистанд ва танҳо як дафъа дар дақиқаи 20 гуфтем ҳасан рустамов тӯбро ба тури дарвозаи беҳрӯз хайриев ҷо кард. куктош бошад то ҳамин дақиқа аҳёнан ба хати ҳуҷум мегузарад. имкониятҳо барои футболбозони ноҳияи рӯдакӣ хело ҳам кам буд. ва тақрибан ба вуҷуд ҳам наомад. сармураббиам маҷбур шуд барои дигар кардани рафти бозии шогирдонаш дар майдон ду тағйирот кунад дарҳол. партофт ба канор, аммо ин вазиятро далер шомуродов бартараф кард. акнун ҳолати дигар афтиши футболбозони дастаи регартадас. як бора ду нафар футболбозони дастаи мизбон дар замин хобиданд. инҳо расул файзов ва ҳамчунин футболбози дигар сафарали каримов мебошанд. биёед таваҷҷӯҳ кунем ба ҳолати қаблӣ. футболбозони регартадас якдигарро мушоҳида накарданд ва ба якдигар бархӯрданд дар наздики ҷаримагоҳ. такрори ҳамин вазиятро бори дигар мебинем. аз зовияи диди дигар ба мо коргардон ҳолати мазкурро пешниҳод карда истоданд ва воқеан ҳам бе мудохилаи футболбозони тими куктош бархӯрди футболбозони регар ба чашм расид. дар варзишгоҳи талко арена шумораи мухлисон он қадар зиёд нест. ва агар таваҷҷӯҳ кунем танҳо чунин ба назар мерасад ки қисми зиёде аз мухлисони ба варзишгоҳ омада кӯдакон ва наврасонанд. шумораи мухлисоне ки синни солашон ҷавон ва калонсол бошанд хело кам дида мешавад. умуман солҳои охир аз нигоҳи ҷалби мухлисон ба варзишгоҳ дастаи регартадас мушкилӣ дорад. ҳатто қисмати асосии нишастгоҳҳои варзишгоҳ ҳам аз мухлисон пур намешаванд дар ҷараёни бозиҳои хонагии регар. ва фикр мекунам дар ин замина корро бояд беҳтар кард ва ҷонноктар намуд. мисле ки бошгоҳи Истарафшан дар дидор бар муқобили дастаи хуҷанд дар дербии сух барои мо шумо нишон дод. 3 дақиқа вақти изофӣ зам карда мешавад барои қисми аввал. ист дар рафти қисми аввал хело зиёд буд. чанд дафъа ёрии тиббӣ расонида шуд ба футболбозони регартадас ва ҳамаи инҳоро дар маҷмӯъ ба инобат гирифта саидҷон зайниддинов 3 дақиқа вақти иловагӣ ба қисми аввал таъин намуд. имрӯз меҳмони дастаи регартадас бошгоҳе аст ки аз ҷалби мухлисон дар ҳамин мавсим яке аз фаъолтарин бошгоҳҳо мебошад. дар бозии нахустини хонагии тими куктош ки бар муқобили клуби марказии варзишии артиш помир буд 7000 мухлис ташриф овард. ҳикматулло расулов дар канор. принс артур бар муқобили ӯ, вале тӯб аз майдон берун мешавад. каме ҳам дигарро дарк накарданд ду муҳофизатгари марказии дастаи регартадас. ба ҳар ҳол ин вазият бартараф шуд. нозим бобуҷонов аз канор ба ҷаримагоҳ наздик мешавад. тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медорад нозим. партофти ӯ тӯб ба принс артур расид ва баъдан беҳрӯз хайриев онро ба дасти худ гирифт. сари вақт регартадас дар маркази майдон ҳаракат карда истодааст ки назорат тӯбро ба ихтиёри худ баргардонад ва иҷозат намедиҳанд ки ба рақиб нимаи майдони худро убур кунанд. ҳуҷуми навбатии футболбозони регар. партофт ва тӯб аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ беҳрӯз хайриев дар қабули тӯб каме саҳлангорӣ намуд. биёед таваҷҷӯҳ кунем. на
қабл аз он ки беҳрӯз ба ту бирасад аллакай ту аз майдон берун шуда будааст. Мазорат мепурсам аз шумо. Нозим Бобоҷонов боз ҳам омода аст ки зарбаи кунҷиро иҷро кунанд. партофти навбатии Нозим ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти хуб, зарба ва гол. Алишер Холмуродов, бинандагони арҷманд, мавқеи бисёр муносибро ишғол карда буд ва бартарии Регартадазро ба 2 гол мерасонад муҳофизатгари марказӣ. 2 партофти головар аз ҷониби Нозим Бобоҷонов ба ҳамдастаҳояш аз вазъиятҳои стандартӣ боис барвон мешаванд ки Регар дар қисми аввал бар муқобили Куктош бо ҳисоби 2-0 пешсаф шавад. қадду қомати бисёрам баланд дорад Алишер Холмуродов ва ин бартарии асосӣ ҳам ҳаст дар майдон. биё таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар касе муқобили ӯ қарор надошт, касе садгузорӣ ҳам накард ва зарбаи бо сар иҷро кардаи муҳофизатгари марказӣ Алишер Холмуродов ба гол табдил меёбад. ҳамин тавр Регар дар дақиқаҳои иловагии қисми аввал ҳисобро 2-0 кард ва дар қисми аввал аллакай шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев барои расидан ба пирӯзӣ дар дидори мазкур қадамҳои устувори худро гузоштанд. ва қисми аввали рақобати дастаҳо бинандагони арҷманд инҷо хотима меёбад. мо низ каме танаффус мекунем ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем. ёдовар мешавем ки шумо гузориши моро аз ҷараёни бозӣ байни тимҳои Регартадаз ва Куктош аз варзишгоҳи Талко Арена аз бозии охирини даври дуюми чемпионат тамошо карда истоед. Регар бо ҳисоби 2-0 дар баробари Куктош пешсаф аст. ҳоло бошад танаффус.